Ажагул, ту барои арӯс шудан омодаӣ? Ба арӯсӣ омодам, ба орову торояш не. Ман ҳам барои домод шудан бояд ришамро тарошам. Ва ростига барои ин кор ғамам мегирад. Шахси никоҳ мекардагӣ омода аст, ҳамин тавр не? Бале, омода аст, омода аст. Лекин либоси домодиам ба ту маъқул мешуда бошад. Агар галстук набандӣ, ҳеҷ гап не. Ман мегӯям, ман чиро фаромӯш кардам? Гӯш кун, ман шӯхӣ намекунам, ба ту намезебад. Охир ту ақлатро хӯрдаӣ, чӣ хел бегапто, чӣ хел? Навозандаҳо омодаанд? Бале, бале, ҳозир нашав. Агар ягон чиро фаромӯш карда бошӣ, туро месӯзонам. Бовар намекунам. Рафтем.